تو خیلی بیچاره. با تلفن که دیجا توازنی حقیقت. شکران خوش آمده از من کانال رامونالی. از تلفن رامون توازن حقیقت ایوم توازنی حقیقت значит بدرویم اون в эфире. Подписаться, колокольчик и кани эфириш ба дунёи забонҳо. Салом алейкум. бояд бордига ҳамун савол куртои миллӣ куҷо шуд? ҳамҷа нема ай телефон дига подписаться кардистам. ҳозир ман ҳамин видеои ҳамин ҳозира оли набромада дар телефоне. вкуснов салом. бо самсунг ва болои тел дидем хиём теле мурд сарм вайрон шуд. бо ишапа иш будагия иш тез ҳамин мо халос шудаан дар кори ай тавозун. тамошобино ҳамин кӯшиш кине ки ай тавозун ҳамин мо халос шавем. мир чандума 10 рӯз хай мо ҳеҷ вақт 10 рӯзамон ки халос нашавем. як кор кардан дар кор халос шудан дар кор. шоми ҳама шумо ба хайру шодӣ бод. тавозу ака абдурозиқа гум соб мона. раҳмат дунёи забонҳо аз шумо низ. ассалому алейкум. нафаҳмидем ки ҳамин турция аймо чанд соат фарқ дора. васток ман омадам савола бинависен ки куртаҳои миллӣ афсус ки дар ҷа закрепит намешавад. савола гӯш кинед тамошобинон. ин савол аниқ 100 рубл дора. 100 рубл шама метим савола ёвен. рамунали касе будама 2 соат. 2 соат яъне ки шумоли шумо да 2 соат мо пешем ё шумо? ҳаҳа ассалому анаҳа апаҷон ишда успед кардум. хуш омадед. пазанда да иш будад да дигарош набудад. пазанда да иш будад да дигарош набудад. хуш омадед. соб мекунум хайҳо соб кунен. касе метавонад сообщество кунен. ҳозир соат 21. аҳа 2 соат шумо мо қафо будед. значит чӣ савол? ҳозир яъни дунёи куртои миллӣ саволам менависам. ассалому алейкум апа. маҳмад расул салом алейкум. салом шумо созен мо созем. фирдавс салимов салом алейкум. раҳмат мо соз. шумо соз бошед ҳама нақс. роза салом. ман омадам эфири унҷа тамом шуд таҷмама. ҳа эфири унҷа тамом шуд. мо 31 аз чақчақ доштем. мо гуфтем ки хай ҳами 1 соат чанд дақиқа гап задем ба иҷо омадем барое ки аллакай соат 23:37 шуда. чӣ гап шуда буда ба? блог умед ки салом алейкум. як калима гӯед ки 5 ҳарфи а дошта бошад. савола фаҳмиде? рамунари як калима гӯед ки 5 ҳарфи а дошта бошад. тамошобино ина савол. чӯ омада як хел смсо намебирояд намедонам. як калима гӯе умеда ки 5 ҳарфи а дошта бошад. вале бо подсказка метавонад ки калима чия яъне хурдания пушинде. мая омадам. мая шуморо 2 соат шид рамунали дар эфиро кофтеста. ман намедонам ва шампун ад чи ад карта шуда мая ба карташ да шампун меомада. салом духтаро ҳаматарафа 1 2 3 4 5 ҳаматарафа мега шукран. меша ина ёфтум куртои миллӣ. мая салом ҷонам. пенза хуш омадед. шукран ёфт админ дамҷадай буд. шукран ёфт ҳаматарафа ина ёфтум. сатсима анами ёфтум куртаҳои миллӣ. мара наковем. ман соҳиб дорум. наков мега мара дидия гавзанишо мая мая эътиқодат бо мая дар қадар буд. фабелик гуфтум карти фабелик шуд ки фабелик ромина мая мая бакир вакне чи да одам кам атам ачам апам акам ассалом
ана Восток лайф иҷада одам камай барои ки оли нав эфир кардистам даҷа намедонум сарам дам кард ич хеле калима будай пашта ҳарфи даро дора умед ки мега салом апа пензда ҳаматарафа обод бошед салом алейк шукран ёф ҳаматарафа будай тамом картата парта шукран 100 рубл мепарата как раз картай мада 100 рубли последи мондагия яй пенза алейкум салом таҷмама савол 100 рубл тескне о парто картата да чӣ кадом карто 2344 сум фақат эфири дилия 2344 сум дарчид ай тавозуни ҳақиқат ози 894 сум таҷмама савол 100 рубл чӣ нависа эфир наген охи пага тема мешава хетирода я шампун боша шампун ҳал мекунем саволо анавтиен куртаи миллӣ нагуфтӣ калид чанд рубла калид акира айсоибиш пурсидан дар ҳо мая гуфтӣ бо ма гуфтум эфиро фаберлик канӣ гуфта ман гуфтум ки эътиқод накудам мая тамошо менам сторисоша чизоша чӣ мефурӯшад сковородкам кароса реклама менам боз бо продукта бироварда фаберлик ман ҳамаи чизоеро тамошо менам омае удали чику бо фаберлик продукта дукани бироварда аму садра бахшидум таҷпапада я доте аки теста равн теҷеки о 100 рубли дига каприкай туда надидем роза ёфташ басток гижоши оле дора кун хетер чӣ маъне дорад ҳама мегам пенза мега хетер чӣ маъне дора момата катиб обод фаромӯш кади пенза баҳодур тв мега роза шукран ёфташ ман ба телефон гап задам чӣ гапу диҷада васток я шампун боша проблема надара роӣ мекунам просто эфирда наген мегум мега номи мара вообще наги мега ман неприкосновенность ку депутатҳо доранд ман амтари дорум мега ҳичка ҳақ надорам мара ягон чи бигӯя мая нурдин салом шерхон шудай маяҷон кляканин ку бутен клитсе мега ина мепартам куртаи миллӣ мада мегуфтиш ман таҷма мада медодамаш роза мега тез бутен апай хос таҷпапада ма 100 рубл чанд сумаям 100 рубл оз кашлёк ма мекушам нигоҳ кунед не 50 сумараз 10 чиша биёр 50 дирам намешавад 100 рубл чӣ 50 дирам хай метин таба 100 рубл пенза оли хайтира надем бинед баъд мефаҳмен куртаи миллӣ мада мегуфтиш маташ мамада медодамаш ва бачаам омай бобом ва ман рафтам майли хайя шаби хуш даблю маяҷон худо набинамош админа бигу мара шинохтак админ шинохте нуриддин давлатова ёки нашинохте апа пенза бонуи ҳаматарафа шудестам аҳа куҷо хоҳарҷон мая бо неприкосновенность дорам мая ки да эфиром мая гуфтеста барои чӣ менуди хча гирифт ман ҳозир мегӯм мантизатчаш гирём шуд барои ми ҳам питани бироварда фаберлик дизда хурдеста акҷо метизаравнали апа пенса бону ҳаматарафаш дистам ина умеда да ҳама об нашаве мая ина умеда да об нашаве ҳама каса маяҷон касбои бисёри вазбин нашавад ҷон дар бораи дар телефон залтои корона дорем ба ма чӣ хел рӯйтон кунум маяҷон и админ тунде ки сах қапидай кора пенза чӣ ба мая канал фурӯшӣ 100 рубл 14 сомон мешавад таҷмама ба тоҷикӣ аки 14 сомони ровни намешава футбол салом пенза гул знаменити бишем баъд мебинен хетира мая чанд сум ҷамъ кардем комиш савола ҷавоб дод номша нависа паш оли саволиш надодем оли мо чахчах дорем хусусияти 4-8 о ирӯз ма дидам 4-1 такси будай значит 4-8 хай одамои вазбин 4-3 рам такси 33 чӣ гапай вкуснов ҳамҷа чақчақ салом я бор дига ина дилия омадай канали дилия омадем о акай рамонаил датеҷе картай сбербанк нестай ми мадина гуфтеста хаб мадина ҷавоби мара тем васток ҷавоби чира умеда майли биша мешавам 30 нафара 5 лайк худо нигаҳбонтон мая багиня хай дораш да дорум тез бите хораи мерава изана
100 рубля гирифтӣ ку? Гирифту? ها Бакара. гирифтӣ яка дорате. Кей. Шукран. Бушем 5 миллион ҷамъ кардагия мая ҳамада ай худ рафтагия. Ма оли знамити нестума ку. Ба ма залтои корона рой кунам. Залтои корона чи ай? Салом алейкум. Кино сар шуд. О, валейкум кай. Ма савола ҷавобша додам. Вкуснов салом сози хуби чӣ гап ай? Нуриддин чақчақ во Мадина меган зану шу. Акнун мешенда 5 знаменити. Ключ наметен. Маяҷон салом сози хуби Дилия мега. Мая бешухӣ $10 шава хат меоя меган. Омад шумо да. Ҳол мая $10 нашда охи. Дилия салом соз на шумо созен. Мая хча гирифта охи. Ҳо ин реклама гирон шуд пазанда хта мегири дига. Каси ман навистест Сафия стикер рой кардест да соат 12 шаб. Мадилер хай таҷмама хобой хуш майли Розаҷон саломат бошед. Чӣ бугум? Ба сар ма ҳичи намеоя Маҳмад Расул гуфтест. Манош ки чӣ гапи бемаззаст. Апи хосият гап нест. Диктерирам ов карда хурден. Грип шидаме вай бечора. Апа Дилия ҷоном соз шумо чӣ хел апаҷони? Роза рафт. Майли Роза хуш омадед. Соз раҳмат Вкуснов. Беску апа хосият доотия мети дуа мизана бурава хонрова ё не рӯз метиш амира? Дора бите қасингил сози ҷувай ва ключа бити ҳамин Нуриддин дар Розаҷон хай назмоне. Ин Маяҷон назаршон дар осмон ку апа пенза $10 баъд 1 сол мешава. Мая мега хча друга хел гуфтеса да агар ким кай $100 кор кардага. Вкуснов салом соз раҳмат Маяҷон Дилия. Эҳе наход хтагири миллион нагири. Пазанда чӣ кор кардам? Матсаца гирон шуд. Мадинаҷу омадиҷу пенза салом чӣ хел шумо? Ҳамада хоби хушмайли умеда. Ва Мадинаҷони апа чӣ да? Соз раҳмат Янгаҷон Тамонаҷон салом пазанда салом. Рақам нест. Восток. Ягон рақам набромасуда дар эфир. И Восток ана мешли. Чё-то Фаруха настроениш нест. Мая. Чё Фарух? Чё дори апаҷон? Хусият мара ҳамада да гап кади. Акнун мара ҳама мега хта гирифтӣ. Гирифтум бугу хо одам гирифтаги гирифтум мега мая. Ма уже дига категория да гузаштам. Бугу уже $1 кор кардестам. Дастархони зебо салом. Инҷа шитем чақчақ када. Маяҷон 450 бор мая гуфтум. Роял. Валейкум салом апай пензаҷон зебо салом ҳамном. Баъди дуо савол гуфта мешавад. Мадинаҷон кай да хонаи мо чой буд Фарух. Мадинаҷон надидим ба худо нахо ответ натиҳам. Оли Фарух тарсида шиштай авлодуш гӯшуш доранд. Ҳаминтора нағз мебинад. Шукран. Валейкум ассалом апаҷон пенза гаптон 100% апай хосиятҷон. Саволотона тиен морам пул кор кунем охи. Охоз сразу пул наге чӯвайқа пула нағз мебинем Вкуснов? Мо фаҳмдестем куч мо чӣ кор мекунем? Фарух метарси дига чӣ гап зана хешои зануш де душ мекунанд. Гуфти яташ акнун туам командаи королеваҳо да дромадӣ. Ҳо тамом. Ина партоен 1000 рубл шава. Фарух авлодош ҳамиҷа. Ҳо мо медонам Фаруха Фаруха авлодош да ҳамиҷа мега. Касе натона напартоен. Короче савол. Ҳозир ма шумо савол тайёр кардагим тамошобино. Саволи аз ҳама осонаке ки шумо бояд ҳамун савола биёвед. Нигоҳ кунед тамошобино. Мумкин ки тез биёвед экспериментальное савол. Анами пиёларо диден? На пиёла. Тачпапа ина карта. Ихама рафтум дуо надоди бите дуо рамунади савол те. Да ҳами тай ҳами пиёла чи ай? Угадать кунед. Бинависен. Касе бира ма 100 рубл метавам. Алиҷон салом. И карта барои носбилӣ ай мардум. Ма хафа шудам. Ҳама мара ганда кард намепурса ки чӣ аҳвол дорӣ? Шӯхӣ када ҳечка ганда накарда. Туп нон шакар нон сум не пул не ҳичи. Не ҳичрам не қанд пул танга ҳичи намак чой гугирд не ҳичи датай пиёла Фарух ай. Не Фарух ҷона мегирад ай пиёла. Шумо мегем ман чӣ мекшо мебине. Кофе не карта
карта чӣ? Не, торикӣ, шамол, ҳичи не, каллаотона кор фармоне. Холи яке ту бин бо нагзаранам нале. Карта ку канди мухлисои тачпапа анаҳа картаи васток да гузарони заварка не, сигарет не ва сигареташ апеш уст намемуна. Торикӣ, ҳаво, нон, дастархон, ҳичи нест, хейтер, не хейтерам нест мая. Ёвена пиёла да такаш чия? Сангча, гул, себ, не, гули дастархон нест, севай, холи, не, сев данҷа мехинҷа тамошо бинои нест лёгкости руки сис рафтеста. Скатер не, арусачи не, Алиҷон, салом ҷунам, гугир не, чойи хушк, санг, себча не, батарейка не, батареи дастархон чо мекунад пазанда? Дуруни пиёла охир, салфетка не, дуруни пиёларам не, салфеткарам не. Навиш хӯ менависанд зардолу да куҷо бошад ҳами сезон вкуснов, қанди сафед ҳами 3-4 мошин надам даи хона карта якарам онои надора карта клёнкаи дастархон не, дастархон латага коғаза не, гелоску тамома вкуснов шумо ай баҳор омаде? Салом апаҷони зебоҷон, пиёла зарядка да дури ҳами таи ҳами пиёлача ҷо мегира. Қанд, пиёлаи майда, рӯшанӣ, чуқур, акай Раҳмоналӣ, ай обод бошӣ Алиҷон, сурат, пучоқи чӣ? Пучоқ харбуза, зубачистка не, дастархон мо умуман зубачистка нестай, хок нестай, ҳаво, тухм да бегаи анҷир надам ба наздикӣ, мусор Германия хафкне. Сояи пиёла ман ёфтум намегум наге шумо пенза ман номера удалил кардам касе партофтанӣ шуд нависе скриншот кунед. Собун дастари дастархон, дуд не, батарея телефон не, оз берам нали? Ямин бе жвачка не, шоколад не, пучоқи қанд не, қанд нахӯрдем ирӯз дастари дастархон, пучоқи тарбуз ирӯз надоштем, хомӯшака ба қабидан наметавонам дар ҷамонам, гул нестай, пучоқи қанфет нахӯрдем ирӯз, кунҷит тамоман нестай, коғаз намеёбем ки номона нависем даже, ҷоруб атай ҳами пиёла ҷоруб кӣ будӣ? Валӣ вообще гузаронди. Семечка не, бринҷ не, намак дастари дастархон умуман намак нест, як не, ҳичие не, чиз аста ҷоруб мега, шакаргирак да таи анаи пиёла и вообще паша не, курпаша не, дадрош ҳичи нест ё ҳаст Фирдавс уфе равшанҷорай. телефон не, хона, коса Маҳмадрасул коса да дуруни пиёла коса ҳай Раҳмоналӣ, камари не, салома пасам осимсо намагирак ман ёфтум намегум наге охои чига пиёлаи чапана не, чой рех не, мороженик не, да тарелка об не, коса да пиёла не, бугу ох пенза уф танга не, 250 дирама дорам да кашлёкма чойник авроқ медиҳам да дури иче не. Хай дига чӣ мемонум вестен дар таи пиёла чи ай шумо элементарна фикр намекунед дар таи пиёла дастархон не дар таи пиёла тамошобино ина чӣ буд шумо наёфтед ман дига чия мемонам дидем дар таи пиёла чӣ буд духича ман ёфтамаш даҳанаки хаб кардан ҳамаш хаб кардан хона коса ҷоруб дар таи пиёла анаку занҷабил чӣ гап ҷорубои намқайда хонаошонам қайда боз як чиз дига мемонам дар тай ҳами вай ёба 100 рубл 100 рубл ута равон нанависта будея он татон дурӯғ нагӯед нанавистен дар тай ҳами пиёла Евро миёван валлоан ки ямара миёван нимушка здаге ҳо анаку мегум я чи дигара мо немирам нали мега мо гуфтум ира миёванд мега не хона да тай пиёла мега накҷо миёванд биёвен занҷавил шармандаҳо дастурхони ҳамада мешавад наёфте рост мегам ая морун яъне асбоби рӯзгор аз қабили сӯзан дег пиёла сатил ва монанди он закот намедиҳанд мавлаи ман донистум нагуфтум носпулӣ ки мепартоя и востоки бечора ҳолям пул ҷамъ кайсак шамаи чой чойои мо шама надоранд тамошобино онтариам пакетан нока надидам ма исол маяҷон хутонам наёфтеку ина ака биёвена иша
قند سفید این قند سفید 3 ماهی در خانه دارم شکر داره موده نمیشه و قرنفل نمیخوره میگه انجیر چوش ما انجیر میگه نیست انجیر میوه زورکا نه نوس نه نوس کش نداره مو نوسای فابلیک سلفیتکا دسترخوان عموما نمیشه و شمول نیستن نمک نیستن نون ها مدینه کریشکا نه وعده دادی باید اجرا کنی وستاک لایف هولیم پول جمع کرده است جمع کنی وستاک دای کارت ما نوس میگه ایشان پامیدور نه نون نه سیگارت نه ما بوم میدونم نمیگم دونه زنجبیل نه یک زنجبیل رفت و موش مولوی میگه در دوری همین موش های شما چی گفتنی شکر دادو چای قاق نه مایفتم مغزی نون نه مرغ نه برگ نه تاش پاپا چه بگو بگریز نه کنجید بگه چه خود کدام دیم بگی بیلان چه فکر چیزی بود چیزی قصد که نه چی قصد نکرد پیوز چوبی درخت تلفن نوکیا بیلان نه ندارم خیلی تلفن با درینگ نه با همان قرنفل نه اوجه قرنفل دادو تلوکه تماشا بینو به تشویش فکر کنه مرغ میگه اتکا بگو تخم نون ارغوشت میگن جام داده کارتشکا با درینگ نون چان نه پیولا چان نه پاکتچ چوی نه پامیدور نه پیوزی سفید کلی ماشین مو کلی نداره تلاش میکنیم مایا قرنفل قرنفل اوجه در جاش های پامیدور زلن موخ پولی نوس نه وستاک نه پولی ما گشتنیش ردیسکا ده همه وقت هستن نه کارتا باشن نه زیلن ریحان پامیدور یا هیچی نه تماشا بینو هیچ وقت من نمیمونم این چی هست اوف من نمیگم زارا نزنه زیلن بودرین پیاز زیلن دومی قرنفل پیشینه نه دومش اوجه در دهنی رحمان علی رفتگی باور که گوشت سرم گرم شید فکر کنید دومی قرنفل سرخ سبزی پاره نون کارتا این مایا مونده کارتا اوکروپ گشنیش ریحان روکلا چی باشه ردیسکا بودرینگ نه تاریکی نه زلی نه بودرینگ نه تماشا بینوی تنبا چیزی که انامی دسترخوان ده وابسته های در دسترخوان ما هسته او چیز فقط ممکن که در دسترخوان بعضیش ما نباشه نون قاشقچه نه قاشقچه در تای پیلا جا میگیره ما اشتراک نمیکنم نمیگم تورت و پیولی یا محشید ندیدم چیه یا زگت که گوین بالگاری تلفنی ما موسر علف دسترخوانی خوری یا چیه که در دسترخوانی همه آدما اون نیسته قاشق سکاتر برگ کپوس نوشنیک سب نه پیاز گولی سکاتر نه گوگیر نه موسر در دسترخوانی همه هسته او چیز ممکن در دسترخوانی مایا نباشه در بعض دسترخوانو هسته و ما بعض دسترخوانو دا میبینم و در همه دسترخوانو نمیبینم سکاتر نمک زیلن ما میدونم نمیگم کسی گوه با میگم ها مولوی با بگه و او چی باشه با شما دا بده کافه نه سمیچکا نه هیچی در همه دسترخوان هست فرهاد چی ده همه دسترخوان هست مایه همه ده هست موسرها پودینه نه جوچکا نه ما دسترخوان ده نگاه دارم قلافرگیرک و قلافرگیرک عدل نه فرهاد ما نمیدونستم زوبا چیز که نه سچوقچه در دسترخوان ما هسته вообще تا نیست اوزی هیچی نیست کودک نیست کو سهر میبینی و عبید ما در دسترخوان پستیانی میبینم شما را نمیدونم تماشا بینم مولوی ما تکرار نکنید سچوقچه نه تشپا پولی نوس جمع نشید خیلی همین خیلی وستو پنزه کدام گپا یک بار خوشو نشونتین دسترخوان گوش مایده کنک دسترخوان که احوالش به نهایت بده تماشا بینه بعدی اوقات خیلی علمو جمع نکدی نکایی اومش ما پیولا را نگاه کنید پیولا را در تایم پیولا چی بودنش ممکنه نه هم لگ دندون کوواک نه مسکه چلی مسکه که دندون میشه که همراه گفته پول نه آب دارو ما همه وقت پول نمیبینم در دسترخوان مایه آب دارو سه نه من با اومدم چی سوال یک چیه در تایم دسترخوان در تایم پیولا که در دسترخوانی همه نیسته در بعض دسترخوان ما چیزا میبینم корчача хай варианты заварка кофе доброй ночи Земфира привет пыл не дару ангур тамошо бину ана видеода буд тамом шад акай ному нишонаш нестай
таҷ папа бугӯ чӣ хӯрде шумо? Хӯрдем котлети фархунда қати соус. Ман медонум намегӯм қанд, шоколад, шакар, подсказка ҳичи нест. Паша қанди сафед уфе сарм берун шуд. Маскаи рӯй не. Бодринг маскаи рӯй чӣ кор мекунад дар дастархони мо ҳама вақт? Бодринг асал. асал ман омадагим ай Тоҷикистон, ай Германия, ман дар ҳамин хона асала надидагиам тамошобино. сухой салфетка, сигарет. Во кадоме нависеста не. Сигарет дадам ҷо мешавад тамошобино. Гугирд соус остаҳак гул дастархон кадомар занг заса холӣ ай ракета хабку мӯй сар шамол Пучин салон зубачистка пудина. И ҳама чӣ ҳаст ми дастархони шумо ба ичи ҳама вақт ҳаст. Ҳама вақт қариб ки ҳаст. Бисёр вақт редка мумкин ки набоша шакар дар дастархон мо ҳозир нестай. Чихеле наку и чиай ба чӣ ба дамо нест? Дар шумо ман нагуфтам ки дастпазанда нест. Ман гуфтестам ки дар баъзе хонаҳо ҳамин чӣ нест. Ман мерам Фарҳод ёфтакша. Фарҳод ёфташ. Ҳамун сигарета намемондӣ ё намеёфтам? Ҳамун сигарета дар кор набуд ки ҳамёда нишонтӣ. Тамом Фарҳод фартои карта 100 рубл. Санг орд ва ин сигарет ҳеҷ чиз нест. Ҳар кас номи картада нахоҳад номи телефон партои ма дар карта мепартом. Ина охирон бор мегум пули нос васток бечора монжаку. Мон гӯш кунед тамошобино. Мизад бисёр ҷое ки ман бирам масалан ягон ҷое ки мерем мешинем. Одамо меян мешинан сигареташон қадим зажигалкашон дар сайри дастархон ҳаст. Масалан акай ман сигарет мекашад дастархонда фақат зажигалкаш қайд сигаретш ҳаста. Барои мо гуфтум ки дар дастархонои шумо мумкин ки ӯ чиз набошад. Ман ай Фарҳод пеш нависам нарафта шумо да ҳозир скринша мепартом. Шит 100 рубла агар не ман яда метием. Агар пеш рафта боша Фарҳод наски падарка барои шумо. Не мода нест гуфтестам. Ха мая ва уже 4 та 8 охирон як чиз дига мемонам. Вимон дорем барои дуд кнака гиронкунӣ. Васток номерои карташа навис. Васток навис номерои картада. Мане ки 35 сола шудам оли надидам. Сигарет ки мекаша? Як пачка не да иҷа 2 пачка сигарет да ина хели бо нохели. Ки мекаша Рамонали Фаруқ? Эфир Рамонали не. 17-18 кашидам. این سیگارت من فقط روز میکشم. از صبح سحر تا بگاه فقط این سیگارت میکشم. از شب من خیلی سیگارت میکشم. برای چی؟ برای که این لحظه ترای روزدا دایی بود هوا گرم ایرا میشه موج نکشم. آره چی باجا کنم تو گفتنگی؟ کریپ که ایرا با شب دا سالفینی و دا میکشم. همدی. پیشکوتا که یا بلوگایی دخونه یا بلوگایی. Так что тамошобино ҳозир ман шумода чӣ мекунам? Скриншот кунем картаи мира партоем 100 рубла. Ҳозир бестем ман шумода як чӣ дига мемонам. Шумо биге ки ҳамин чиай? Касе ки ёфт 100 рубл. И чиз тамошобино датаи пиёлаи ҳозир нигоҳ кунед. Охирон саволай сигарет фу накашед. Зарар дорад дигар накашен. Таҷ папа бо нӯскаши шӯи маро механда. О аку мая рӯи игриф ҳамада худша нишон метиҳад куда конкурс има ҳама хафа шуда буд. Так что я знаю я не первая. Чӣ нависте? Ҳамада худша нишон метиҳад куда конкурс има ҳама даёд ма аз конкурсаи худтон нагуфтеси. Нигоҳ кунед тамошобино. И чиз ма боварӣ дорам ки дар хонаи бисёриётон ҳастад ва ҳамин чиз чизи даркория. Мумкин ки шумо ин чиза намедонам як рӯза чанд бор бинед. Маяда ҳамин чиз чизи даркория. Масалан хай мардаки ман 4-5 бекаша як рӯзда Восток лайф таҷма марои кунам бинен да WhatsApp. Бовар кардам мая бовар. Сигарет шо это? Муҳаммад Расул орд. Сигарет не орд не. Маяда чӣ даркория орд Алиҷон? Апа ина номро роӣ кардам. Шит 100 рубл мегзаронем та Фарҳод. Ман барои пул нашитам иҷада. Мая розиам 100 рубла мо Фарҳод дагзароне. Пул миннатдорам Фарҳод. Хай мебинем ки кадомитон якум роӣ карда. Эфир сахранӣ меша гуфти Маяам хел короче пул миннатдорам Фарҳод.
нун зарядка саракаш не сачоқ нос не да номери телефон парто мафтуна Фарҳод Раҳмат апа нун розӣ конечно ина Фарҳод тамом 100 рубл мепардоем та нигоҳ кунен дальше бо савол ти оиди ами дар бораи чия ма дар ҷои мая розӣ ҳастам таҷма ма дамарам парто ма барои нос ашмурам мегирам гап нест шакар нест ма барои пули эфир дар нестам бурд кунам ҳам ягон кас дар наметиём гап нест мая зелен не то охирша гӯё аввал апай хусият помидор мафтуна гирифти че ҳақ аст рост гапҳои мая рост чия чия ки дар хонаи бисёриётон ҳастад мо дар инами ҷои шиштагием ҳастад бо ина аделна ҳастад короче бисёра да як бор пиёларо гир бам мегӯм гап нест зелене бодринг апа чиз хӯрдание акы не ин чиз хӯрданӣ нест ина осон шавад тона соат 12 шав шид чизи хӯрданӣ нестае масалан ранги дигар чизое ки нишон додем тона помидор наметиём гуфтанӣ будам не метиём гуфтанӣ будам ҳа метиём мега апай мая якум шумо ёфтед саломат бошед раҳмат картошка паша хӯрданӣ нестае осим чах чӣ боша чанг не қошуқ не Фарҳод додарам худтон ёфтен беташвиш мая гапа якум бораш ҳақиқата санг крем дар сари дастархон чӣ кор мекунад дастархони зебо крем дар сари дастархон чӣ кор мекунад намак ин чизам дар сари дастархон дар кор нест ма оза ҳамиҷа пешам буромад ман мондум не ки и кухни бисёр одамо ма дидагиам ки ҳами чиз ҳаста дар кухни ҳаста и чиз мумкин дар калидор боша хеле ҷода аст и чиз мумкин дар кашилёк боша и чиз мумкин чӣ тавозуни ҳаққат и чиз дар бисёр ҷо ҳастад да вазелин собун крем яке нагузашта боша ман нахондам нигоҳ кунам нали игрушка не ман рафтам оста лангида бо мая накаве хавотир нашавед паша ё камарӣ не игрушка қайчи духӣ гугирд калид апай мая алая чия гуфтан апай худ мая розӣ ҳаст сум не калид сухой салфетка не зеркало салфетка духӣ номи картаи фаберлики мая не карта шам карта Фарҳод аҳамият натеншона не салфетка не ман фикр намекунам ки дар кухни ҳама шона боша пазанда танга таракан не апай хосият карта не короче касе пули нос партофтанӣ бошем баъди эфир дар коммент нависед номери метиём дар номери телефон ё дар сбер кадом миша хоҳе бечора васток админ зур дада васток ҷамъ ку васток ойнача танга расм тарелка ютуб қайчи ура мехӯри чӣ не ура намехӯри ур дар кора раҳмат апай мая хуфара ба ҳарфҳо нависен хуфара нохунгирак не соат не нохунгирак не зубочистка тарелка да кошелёк не косметика пилка сигарет фери тамособинон анҷода ферия короче говоря гуфтум тонаку як рӯз да мумкин як хело 2 бор бинан 3 бор бинан фикр кунан як хело умуман парво надоран ҳамун чиз ҳастан неста дар хонаҳошон даже нестан ҳамун чиз лайк гугирд равған хирс фил хай чизе боша ман хо дорам аз чишмом об рафтиса хай мерам хо мекунам хай ҳабатон дамарам ина оз мерам ойнача гугирд амира ё ман мерам точно корча не вешилка зубочистка пудра ойна ойнача намак не чизи хӯрданӣ нестай васток ҷори ширин хай пакет зарядмонак не точно қошуқча не қошуқча дар калидор чӣ кор мекунад як хело дар калидора точно қошуқча ва чӣ боша ёфтам лекин намегӯм хушрӯ фикр кунед тамошобинон хушрӯ фикр кунед миёве чанд шотка губка тахтача вазелин у чие ки дар апай мая дар корай да мая уқа ҳама вақтҳа дар зиндагиш дар кор неста дани момент бисёртар мая мумкин нигоҳ кунад админ худат набошӣ
сачёқ не ман нестам. Охи дар кашокум паспорт, карта, телефон тамом. Тухм ихали чӣ намемонам. Приправ не замок, ручка, крем чизи хурданӣ нестай баҳри дин. Гул, соат, маскаи рӯй, ойнача не як кас қариб ӯ болода ёфта кишин не бо наёфташ фаҳмиде. резинкаи мӯй, антисеп не монетизатсия ютуб соат салом алейкум. Асри дард салом алейкум. рӯ фикр кардам ба сарма смайлико омадисиян резинка рекламаи апай мая. Не реклама нестай. як чи ҳаста қулф, крем, калид, хахаха, долларои ютуб ҳози ҳама боло мера. яхел вақто не пештар мумкин ягон 10 сол пеш қариб ҳама доштану чиза да намедонам да кошелёкошон да хонаҳошон. ҳозир камтар шуда гия да ҳамон чиз. ҷои вая уже дигар чӣ гирифтестай. ҳозир ҳама боло мерава. ключ, фаберлик, уф ма намедонам лавота сурх мекунӣ а. Не собун, шампун вай мардакотам дар корай. песте, пил, асали нохӯрда, сурат. дар ин хона асал ай рӯзе ки ман Германия омадам асала ман надидам. тамошобино яъне ки аллакай 8 моҳ вай ки ман асал надидам дар ин хона. сурат не замочоки амачи, сурма. ман ҳозир бисёр ба кухни калидор ҳама ҷо истифода мебарам. ин телефон хай наздики агане. соат, танга соат, кнопочный телефон, не муҳраи чашми, брелок, тасбеҳ, румолча, лак. не ман медонам ки шумо зиёдаи 50% ҳамун чироям хе нигоҳ мекунем. соати дастӣ, гугур не лакам не мардакотам вай дар кора. меган камера бинам қошчинак ё ки аяк кас дига мепурсанд. домашний телефон, оина, тасма. домашний телефон Муҳаммадрасул дадоям пиёла, тасма, оина, наушник. тасма чӣ дар кораи маяда? зарядник. чирчирако бедор шудан вақти хоб шуд тез кунед. я майда фикр кунед. ман оина гуфтам негуфтен. не ӯ бадбахт чӣ боша? ака осонтон мекунем тезтар ёвем ам тезтар бурам хӯрам. картинка меган. картинка чира шумо картинка меги? наклейкаи жвачкара картинка гуфтан мумкина. мисол бо чира картинка мумкин? лошка, кастун, батарея, туфлипӯшак, номи аниқша намедонам, симкарта не гугир не қанд не лошкаи попӯшак, зарядник, рамаи хобит гирифт. дар ин саволи додагӣ не вайфай дар дури намияи тамошобино дадоем пиёла. пеш вай дар дури кошелёко мегардонданд. ман ҳамон одами кошелёкиам да ҳолиам дар дури кошелёко мегардонам. рамка танҳо дар пай маяр кора не да ҳама дар зиндагӣ дар кора. разведка, заряд, сурат ё фото, карта, наличка, парвина, магнит, жвачка. чи парвина, экран, зубочистка, обложка, календар. ёф календар тамошобино. пеш календар ҳама дар дури кошелёкошон мебурданд. фаҳмидем? ба календар дар калидорои хона да кухниё одамо календар доранд. ина ма календар ҳозир ай кошелёком гирифту мира неки ина бо ма календари дигаам дорум. аш мода ҳозир нишон медиҳам. ин календарай тамошобино. календар диден? сурат гуфтен? дуруст гуфтем. фаҳмидед? w анака ма шумо нишон медиҳам. ина даже ма ҳозир дар тапчано мо се равно даҷа календар дорем. ина даже кухнимон нестай. намҷада мо календар дорем. ина август дарам парам неми календар буд. таврик апай w тамом 100 рубля w. рост календар махфия молодец. календар барои чӣ майда календар дар кора? барое ки майя ба қарибӣ таваллуд мекунам ва ҳар рӯз календарра нигоҳ мекунам. ҳозир календар дар телефоноай. бо барои чӣ гуфтам ки ягон кас мепурса ки ин рӯз чандумай? ягон календарра мебинам. календари ма дар телмай. мо надорем. пенза шумо календар ви маям дар хона 10 календар дорум. ина алиҷон кӣ дора календар? ина марам надорум. се равно мадинаи телефонтон нигоҳ мекунед. ин календар асри 18 ҳай чӣ? не календари асри 18 ҳоли намонда дар таърих. ё календарои соли 20 барои ҳамин иам календарра ё дар нисиш сурат буд. ина календар сурат. ман даже кошелёкам надорум. ай куҷо биёмаш?
W ма апетон рост гуфтем хусият бону ақлатон зур кор кард. Ман даже кошелёкам надорам, марам надорам. Дар телефонатон доред ку не может быть як бор дар ҳаётон календар дар телефон нигоҳ накарда бошед. Ман ҳамин календар картинка гуфтам. Не календар шумо картинка гуфте. Гуфтам ку кадоме наздик гуфт. Не ман бо гуфтам картинка гуфта шумо чиро дар назар дорем? Марам дорем календар дар хонаҳо хе номрота навис W. Марам кошелёк надорам. У жигули сиёҳ ке дар пушти календар? Дар пушти календар жигули? Не ки нас ёрдам доде. Ёрдам додум, не ки ино фикр накарданд да. Ки маяда чида календар дар корай, мардакот занакота календар дар корай гуфту. Марам картинка гуфтам, роста пехотият зу задания доде. Анам хали мекунтона фикр кунда ки дар зиндагӣ чӣ дар корай одамода. Лекин и календар ма дорум кошелёк хоби ма кошелёкай духтаро акма намедонам. Ман одами амуз Советский Союз календар бояд бошад дар кошелёки ман. Чӯ сразу жигули Муҳаммад Расул че жигули ман нафаҳмдесам. Я саволи дига тяпаш, я саволи дига метунтон кошелёка дустак медорам. Ҳамақа ёд додем жалко наёфт ҳичка. Не пулаш ягон каси дигар батиен ма ба ҷону дил розӣ. Шумо ки розӣ бошем мо пулаша мемонем бо ягон каси дигара бозӣ вай мекунем. Ассалом благодарность, салом алейкум. тамошобино дидена фикр кардан дар кор тамом. махфия беҳтарин ёфтен. махфия чӣ қадар калатон зад ки ҳамин имина календарай ку буген пусто пагамо заданиёи пинтарак бутемтонада нега рамонети маравам хубакои наз майли духтаро равен шумо чо каден шитемам ҷа тачпапара тие насиб. як кас гуфт ки ӯ кия жигули сиёҳ дар пушти календар. ман ҳамуро гуфтам жигули сиёҳ дар пушти календар чӣ маъни дорад ман нафаҳмидам. ман аниқ рафтам баъд пули носа аёд нароре азиза салом пулаша бо бозӣ кунен ҳозир. ҳозир медонем ман чанд заряд дорум? 8 заряд дигар дорум. майли биёй ман ҳозир як чизи дига мемонам. шумо фикр мекунед ҳозир бестакмила ҳамин гирда атроф бояд ягон тиём ки бо шуморо ман бугуму дар бораи чӣ неста. ира хашмо аниқ меёвен. тайёритан абинед звук шагӯш накне. дададан охсурат ба наздик пеш варақ буд гуфтен да қалам зад ки календар ҳо ҳама духтартон да пушти календар буд ку ҳамро гуфт вай одам. духтари ман ки буда навазани вай жигули тофта. одам аблаҳ буда набоша эфе гуфта боша. пага ман эфир мекунам биёен паго рӯз да гап нест. абаҷон ҷонаки рамачка чӣ хел шумо каси пули нос партофтаед дар канали ман нависе номери телефон метавон бо шумо канал доре васто коғаз не коғаз неста и салом ҷони ширини апа созен ҷон барг не баргам неста. ман ҷон нахестам оли равм барг кану биёро барг нест. ёвен 8 заряд дорад телефоном биковем биёвем. қанд нест. хурдания не ки қанд нест. хурдания ина уже аллакай гуфтум ки хурдания. апа аймо хафа нашавед. не ма чӣ хафа мешавам. хафа аблаҳ боша нахоҳ ки ман шумо хафа шавам. килонка пул мехӯрдагӣ зеленҳо мехӯрдагӣ алҳамдулилла соз раҳмат. худо ҳамеша соз бошен. чой не хӯрок нон бодринг ангур геловс айма бачаи ҷайраи танга рӯи дастархон гирифтем. не рӯи дастархон нагирифтем ҳамин пуштонда будак. шоколод не. ой апаҷони ман раҳмати калон саломат бошед. фикр кунед чизи хӯрданӣ ай ӯ чизи хӯрданӣ бо ҳар хел мехӯранд да. кетчуп чипс семечка чипс не. помидор неста. тарбуз мусурка бо ҳамон қаламфур не қаламфур дар ҳамин ҷошад тамошобино. пичин помидор картошка қанди сафед дар хонаи мо нестай. мая шакарай дар хонаи мо.
Стоп. Благодарность ёфтакша. Ичхая минда ёфтаира. Ира бумай пушти уҷа кофтум, гирифтум. Благодарность. Шумо ира ай куҷо ёфтен да я секунду. Шакар куя бардор пиёлара. Намак благодарность шумо мусора мехӯрд. Не, вай кукуруз нависта. Благодарность кукуруз навист. Фаҳмиде? Ҳоҷ хеле офтоб боша эхори ҳовари апаш себ. Дидед кукуруз ами пишти ҳамҷара ман хакадам ами кукуруз биромада. Ай чӣ мехӯраку? Намо вайда метем. Намо ғоз да метем. Намуда барои амун кукуруз биромада. Ай пишти ҳамҷа тарелкаш мондагӣ буд. Не, аввал мусор навист. Мегам мусора шумо мехӯред? Так что намахай тамошобино чота и карад 1 секунда ёфтакша. Благодарность зур фикр мекарда. Да чарақас гириф ёф. Чота навистаги ман бода пуштуд набоша. Номрота навистем благодарность. Благодарность ама худам метим охои дар рӯи авқототон буд ку камтар пеш нишон додем. Не, дар дуруни авқоти мо хеле чиз набуд. Ин авқоти мо гӯштоша хӯрдагиан авқотош мондагия. Шукрия фолгим. Мадина ба фикрам благодарность сараш арлала шуд ки мусор навист. Пулша дар пай мая гузаронед. Пай рамашка шумода гузаронанд. Расул Маҳмад шукрия. Не ҷонам худат гир. Анаҳа. Дар бозиҳои мая ман намедонам чанд бор ма чанс мебурда будам. Даже медонед то парраи рӯз бо касе ма дар оикат халая да мая бурда буди 100 рубл ай май қарздорам. Бо хуб ки ёфт дарам мекушӣ хоб мекунӣ. Эй қаноз дорем муна битен Мадинаи 200 сомона. И чӣ нависта боша? Ёву биги. И благодарность келини мо ҳаста. Аҳа, фаҳмо. Хай ами комментария ма дар канали ма да бинависем мо ҳаллаш мекунем кадомитон да тие. Ман да акам да бутам апаҷон мая ма да Франсия шумо дар Россия карта фарқ мекуна апаҷон шумо гирен мега благодарность. Короче ман пула ҳал кардам гӯш кунед. Чӣ гӯш кунед ҳаматон гӯш кардистем мая. Короче бо мая бояд гав занай хеле вайд шавад да. Минута молчания заряд 5 та гав занем мая. Эфир агар мара тавозуни аққат сохранит кунед. Ҳама хандисанд манам бихандам мегам Маҳмад Расул биханде пагама яъни намо чизои дар таи ҷабаҷо мекунам ки подсказка қати фақат ме басай хол надоред шумо? Не тачпапа мо хол надорем. 3 таи дига заряд дорем. Зарядо тамом шав бамерем мо хоравӣ. Вале мо чӣ кор дорум давҷа. Шампун заказ кунен акай Рамоналида айноми ма канали мара реклама мекуна. Гап нест маяҷон муна бугу. Рамоналида ҳамҷо истода да дошта. Таҷпапа хай ҳама каса хобам гирифт ки майли пазанда таҷик ма сохранӣ карда метавонам шид гап не яке мемрада оз медонед чанд заряд дорам 5 заряд 3 та не. Ай хоб бедор шидем таҷпапа. Шукрия ҷонам розӣ ту ай таҷпапа шампун қарздорум ҳамура соф кунам. Во қай қарздор шиди таваи ношигрид бо ҳамиқан нигоҳ дорум маяҷон. Короче апай маяда гузаронем гап нест маяда мегзаронем. Акай Рамонали дер карди сумора гирифтанд. Ман дорум картаи мая васток хови. Эфир худаш автоматически сохранит мешава. Эфир худаш автоматически намедонистем мавлави хайлат гуфтене. Агар чиз эфира сохранит мекарде ман ҳам механдам. Марҳамат. Ҳамин эфирро барои болидарӯҳии шумо яки зиқ нашавед кадоме ки тоқай масалан дурӯи чақчақ кунем вақти худона гузаронем. Ҳама хандистанд ки буридан ман хандаи заҳрханда кардистам. Не васток да амиҷа сабран салому алейкум гуфтани бидон ман сохранит карда метонам баъд ҳо барои ки заряди ман меморам ва телефон то ҷамъ мемонам мисли усна ҷамъ мекунам хона мерам ба заряд мемонам да. маяҷон суми родом меброя ҳар рӯз ҳамтарӣ кунед ҳо биёен. Агар ёвендаст даъватса накунем. Короче шукрия ҷонам раҳмат ҷонам
пули нос жда дорум. Айма телмра эфир сохранить мешава. Айма телефонумра эфир сохранить мешаван ихели ба маъное ки эфирама накшум ӯ рафтан мегира шухкадаги бани одамо навистан мегиранд. пули нос жда дорум бечора. Короче шукрия ҷонам, раҳмат ҷонам. Айма пай маяҷон сӯзен мара шинохтен неки нома нагирен ай ҳарфон воҳ бача абаҷон рамашка хай азиза мега благодарность ҳама ҷода иштирок кун конкурс да ҷонам бурд куни айма во як пага бурд кунад конкурси калони мо анаҳа ба биё бигир. шинохтам сабран манам шинохтам ки бошад сабран я нафси худо ки бошад сабран ман шинохтӣ ма фаҳмидам уже ики календари мара бинен хеле галочкоҳо и рӯзое ки уже ҳами инами моҳда ду рӯза пули ойликшаи занака гирифтагай баъд инаи мо бо дополнительно мисол қолин шуштагай да и числа вақте ки ойликша мети ҷада галочка мекунӣ духтаро ина иҷама нишонтон метиҳм да ина нигоҳ кунед и календар тоқа барои ҳами занаке ки ойлик мегира барои ҳами занака барои косашуви умуман корбори хонара ки кард ва иҷа рӯзи оддихиша бине оддихш додагием мидоне ки чанд сум додагием ҳами календар короче ҳами июле бо куҷоя иҷа наход нос кашед восток нос мекаша ина галочка короче календари вай монай ҳамсоямон 25 кас панҷоҳи партам пули нос мебурад сабран вес эфир шинохт благодарность салом сӯзи хуби аҷоиб ҷони ман равашкам шумо наход нос кашед вау иҷада апаҷонам дилярам буда ку сӯзен хубен шумо дила ба филм хоравӣ рафтеста буцуми нос надорид басаш ку раҳмат шукрӣ ҷонам яктаи маза накун мега бечора просто админом гуфт ва ман бурд мекунам пагай конкурси калондон хай яке и восток духтар маяҷон мадина сӯзакен ман менеҷерум менеҷери раҳмоналия апаҷон рамашкам бошен так что кашлёк ма бая бона раҳмонали бурд короче шумо қати хайри хуш мекунам қариб 1 соат я ҷоя буде хосият ҳоли мара носкаш мегам бешухӣ шукрия имшаб ма дуо мекунам тираҷонум короче то пага ҳаматон да хай пага мумкин ки уже фақат дилафрӯз 3 рӯзи вақт ма гирифт эфиро 1 соатӣ будан 2 соатӣ мешаванд эфиро ба ҳазур бо чақчақ мекунем ва ҳозир ку я видеои конкурса класс монум тоба мааму охирон присша бурд кунам басай тел мурд 123 апаҷонум мая гап нестай хай духтаро қатон хай кунам то пага ҳаматон да хай соати мо уже 00:27 шуд шуморо намедонам чанд аймони мишав шуд кадоми дурай мега ёлам эфир дошта соат чанд мекунӣ конкурса пага ва чи да сообществада менависам ма пага эфир мекунам биёен гап нест да канали хутон ой тамом шамол зарак ман майли короче ҳамада хай то пага